IT sohesh in fakat programmirование. Ягал одам мама бромайсен кусенки хамин ояндеш нагс пулаш нагс хамин баччаме як блока дор. IT соҳаба даромдан яктечса нагс фамидан дакор ки IT соҳа ин хоитон нахоитон англиси забон кади ҷуддо ҳам связаны вобаста. Ҳамин якта SMM командеш ба 4-5 та одам медорад. Ино баям ягонтеш ба код навестан ёки программист шудан шарт не. $1000 гум кадагеш шарт не. PR менеджер ҳаст, ин public relationship мегӯяд. Ин акун short video ads ҳаст, visual effect ҳаст, animator ҳаст. Қариб 36 та бо направление ҳаст. Яъне якта видео editing ба, яъне монба ин видео editing чӣ мегӯянд? Видео монтаж чӣ мегӯянд? То есть агар шумо видео кади аниматсия кади қизиқитон бошад, мигратон меино ҳамқи када месозад ина, сони компания ино ба пулаша тӯла мекунанд. Албатта расма ино живой мекунанд да, грубо говоря. Ассалому алейкум дӯстони азиз, номи ман Хусрав Маҳмудов. Имрӯз ман 6-тум видеома запис кардем YouTube каналамба. Имрӯзанги мавзӯъ код нанависта ёки программист нашуда дигар мутахассисои IT ба даромадан мумкин ми? Дигар мутахассисои ёд гирифтан мумкин ми? Ҳа, албатта мумкин. Ман гузаштаги видео баям гуфтаги будам ҳамин чизоя. Як галои бопичи ваяш ҳаст, специалистош IT-я гуҷоба код навистан шарт не. Яъне шумо ҳамин соҳаба медоретон, лекин программист не ёки код навистан шарт не. Чунки ягал одам ман бубромайсен гӯсен ки ҳамин ояндеш нағз, пулаш нағз, ҳамин баччаме як блока дорем, бачашон ки дусе-та савол метиҳам, мефаҳмам ки ваёба программированӣ ин қадр наздик не, ёки баъзеви чизое намедонад, ёки математика ки ин қадр ҷӯра не, ёки логика, фаннашу ҳамин чизо ин қадр нағз не вай одам ба, вай шарт не программист шудагиш, вай ҳамун IT соҳеш ба дигар специалистҳо ҳаст, ҳамун ба равадан мушудам хеле одамон. Барои ҳамун IT соҳеш ин фақат программированӣ не, балки дигар соҳаам данаша медорад. Ман ҳозир вкратце гуфта мегузарам, ҷудо калта када, чунки ҷудо моил вақта мегирад. Сони худотон ба мегӯям, дар коршат ссилкоша мемонам, ҳамин видеои пасташ ссилкош ба даромда худотон мебинетон. Агар бутун нашад, агар ҳамин якта вайба Google ба даромда IT специалисти, которые не требуют написания кода или не требуют стать программистом, так не есть он агар. Я галаш моба ёфта метиядам поисковико. Хуш, пеш аз IT соҳа даромдан яктечса нағз фамидан дакор ки IT соҳа ин хоитон нахоитон англиси забон кади ҷуддо ҳам связаны вобаста, ҷуддо ҳам. Чунки ҳама забони англиси ба неста мушуд, ҳама забони программированӣ, барои ҳамун терминология ҳамеш 100% англиси ба. Ина дигар аш нест, дигар забон кади ёд гирифта намушуд. Барои ҳамун агар ҳозир шумо ёд нагирифтагӣ бошедон, ягон ҷоба хондама нарафтагӣ бошедон, агар ман илтимос мекардам, ҳозир сар кунедон англиския ёд гирифтана. Рафта ҳама чиз по-моему англиски шуда мемонад. Забони англиси ҳама чиза вай када кисаст, зер када кисаст. Так, имрӯзанги мугуфтаги специалистоя ман тез гуфта мегузарам. Калон-калонош ман инҷа ба акун ҳозир шароити мон ба тоғри номдагиш мумкин, лекин ближайши 2 сол, 3 сол, 5 сол ба уже ҳаминоям талабаш калон мушуд Ӯзбекистон ба. Якумаш проект менеджер. Проект менеджер ин чӣ мекунад? Ҳамун ягонта проекта, мисол мана бизнесам ҳаст, IT соҳа ба ҳозир данный момент, худамам мисолам ки мегӯям. Ман ба гизати 20 одам кор мекунад, тоғри ми? Ман вай 20 одам кади ҳар рӯз муомила када, ина чӣ кади, вай чӣ кади када наметонам. Айниқса программисто кади. Барои ҳамун ман проект менеджер кор ба гирифтагӣ. Проект менеджер миёни маъну ҳамун одамо ба мистод. Мисол ман задачаи монам агар проект менеҷерам ба мемонам, вай кади ман маҷлис мекунам, через Zoom митинг мегӯем, митинг мекунам, задачаи полный вай ба фаҳмонда метиҳам. Вай мегӯяд ки приблизительно мана расшотам боюча 2 ҳафта мӯрад мегӯяд. Сони вай мегирад задачаи калон-калонам, майда када программисто ба майда када метиҳад, чтобы вайо кунад, срокаш баям, ҳама чиз ба ҳамун проект менеҷер ҷавоб метиҳад. Ин акун вкратце гуфтаги чизам, вай ҷудо задачаш мӯл проект менеҷера. Дуюмаш продукт менеҷер. Ҳозир моонба, компания моонба, так как моон майда ҳоли, проект менеҷер кади, продукт менеҷер якта одама вазифаш. Ҳамун мана проект менеҷерам, инашам кайс аст. Лекин мӯли ҷоба мана худамам мекардам, ҳамун проект менеҷериам мекардам, порсол моонба набудагиш ба саимаҳа курсаша хондаму, худам кардам сони мисол ба. Ёки продукт менеҷер, ваям худам мекунам, дар кор шавад агар да. То есть сараш ба ҳама чиза ман худам кардагем ба тоғри меомад. Чунки ҳар якта специалистам ман одам нанимат карда намедонистам, худам мекардам. Таким образом ман кам ёд гирифта рафтагӣ ҳама чиза. Поверхностно медонам ҳама чиза. Так, сеюм специалист, ин маркетолог, диджитал маркетинг мегӯянд, ҷудо соҳаи калон.
Hamın vayba internet ve marketing juda kalon. Yakta hamın mayda şokçeşe mi giren, yakta mayda şokçeş in SMM yani social media marketing. Sosyal seçoba marketing kadan yani reklama kadan uç, hamın vay kadan nastroyka kadan reklamoya. Hamın yakta SMM kamandeşba çortta payışta odam medorot. İnobayam yagonteşba kod navestan yoki programi şudan şart ne? Dani vayba misal moderator yoki product manager mögen dani hamın SMM ba. Vayo çimu kunad, vayo hamın zakaza migrad yoki cele migrad. A projekt menajeri man misal hamın product menajeri SMM hamın vaya migrad. Zakaza yoki mona zadache moye migrad. Çkorkadan da kora mefamonen. Vayo migradu xudaşa soni kamandeşba famonda mitiyad. Vayo kamandeşba ki medorot. Designer medorot. Sony vay medorot. Çimogun content writer yani content ki menevesat ki hamın çizoya content'e promo kunad hamın odam medorot. Sony vay medorot, targetolog medorot yani target mukunad. Misal yagon xel mahsulot az fakat bari asi to sipayma budagi zayıfo. Vaya targetolog anek mukunad. Vay misal hama bu nişondu degeşe hocataş neyiz. Agar girdi peşaşba dani şarba 1 milyon to odam boşda gal 1 milyon to odam ba nişondu da vaya $1000 gumka degeş şart ne. Vaya migiradu target mukunad. Target kütegeş mun cel berin. Asi to sipanja zayıf odam manin vayba radius ba şinat gufta vaya target memunad. Yani adani hamın 1 milyon to odam mümkün $30,000 to odam hamı xel vaya target açmışız. Soni vay $1000 coşba $300 mitiyad. Anamın $30,000 to odamı vaya darkori odam hoşma nişon mitiyad hamın çiza. Mahsulot. Çünkü bari hamın o vaya kızık. Bari digaro vaya kızık ne. Yani hamı xel dani hamın yakte SMM ba çorta payışta. Bu misal PR manager has in public relationship mögön. İnakun kampanyayı kalomba man ina xudam to axirişan hamedun istam daromada peşasam in video kadem salak tayuri didam. Datami dvozata asosi kampanya vam направлению kalon has ki programi şudana talab namukunat. Yaktiş hamun PR manager public relationship yani vay odam misal anomi kampanya bromada televizyoroba gab mizanad video ba murojaat mukunat yoki yagonsa menevesat vaho kazo yonka savol tiyadam hamun public relationship budagi odam PR manager bromada cevap budagi zakor. Yani namoyandeyi kampanya, представитель компании bari manin vay massовые средства массовой информации baroş. Sony HR manager human resources mögön in odam hamun aynen korba gifsanu akor cevap odam ba cevap meddegi odam. Korxoni momba in odam man. Çünkü man judam in çizba saxt nugam mukunam yagon kasba davirat kadam nemetunam. Man ba bacho filter kadam itiyan misal 15 kaz 20 kasa adanash sete çorta naxtarmuş degişe hamın oki man непосредственно interview mukunam. Непосредственно suataşki gab mizanam savol cevap mukunam planoshon pursam. Çünkü agar to'g'ri odamni vыбор nakunad agar komanda ba misal komandaya cho'konda gish mumkinda ne to'g'ri odam olmadi. Bari hamın HR manager hozircha in kompaniya xudom man. Sony agar manin video editor olmagan, vayba yak gala bu направление сейчас video editor ba men 3D modelier has short video ads has visual effect has animator has yak gala man odur bence ba şuma men nişon bitam 2 minut ba bari vaqtam omölner hafta geç bence fi veremek şeyim ina man şuma ba saytaşan nişon bitam to есть ссылки amin video ba memonam mana video animation kutam onemegar bence ba qarib C6'da bu направление yazdı. Yani yakta video editing bu. Yani Mombay'ın video editing'e çimögön, video montaj çimögön. To есть Mombay yakta odam hamin hama koraka degij da konnisin. Nikin na samом деле injudo kalon çiz. Ina har yakta shoqasha misol nags izuchatganda nags specialist shuda mumkin da. Agar shoma video kade animatsiya kade qiziqeton boshida agar, dani hamin fiver badreton video in animation kufta gitsa kisheton agar mana namedonam 3D product animation. Misal yagonta produksiyatona men ruchkaya men xel rasmash kitam mumkin 3D rasmash mushud soni. A chor tarafash maytu kune donaga nishon bitat. Hamma josha nishon bitat. Hamun 3D ba aynali mukunlar. Hamin o mana misal mana yagal odam bromdagi mana man agar nishon tedaga nishon bitat. Mana men 3D animator. Hamin korash misal. Migratu meno haqiqatan mesozat ina soni kompaniya inoba pulasha to'lam qilaman. Albatta peshasini soxtagesh
ва яша мегирад технически задание мегӯянд, технически заданиеша мегираду ҳамин чизҳои сони кор вай мекунад, месозад. Яъне инои ҳамеш пул, ино мана картинки вая расма ино живое мекунонад да, грубо говоря. ин расм 2D мешуд, ино расм мехел мебинед он 3D кунад агар сони трёх формат ба дида мешуд. яъне барои шумо даромада ина дидагитон худотон, ман инҷа ба 3-4 ссилка мепаттом албатта таги видеоба, лекин асосан тарафи худатон ба ин чӣ шудагиш дар кор, худатон қызық дидагитон дар кор, айнан чия шумо кадани, кадом мутахассис шудани. агар шумо ба программированӣ набошад, агар IT соҳаба як гала специалисто ҳаст ки программирование талаб намекунад, лекин IT соҳаишма медорад ҳамон чизо. ҳамина бинетон илтимос, агар савол бошад, агар ҳамин таги видео ба савол детон ман ҷавоб додам ба ҳаракат мекунам. ҳамотонба раҳмат, саломат бошед.